Салом, бинандагони арҷманд. Нашри нави барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодиро дар рӯзи чоршанбе, 14 феврал тақдим мекунем. Ҳоло нигоҳе ба сархати мавзӯъҳои нашри барнома. Вақте сокинон аз афзоиши нархи хӯрокворӣ шикоят мекунанд, мақомоти Бонки Миллӣ мегӯянд, қурби сомонӣ аз меъёри пешбинӣ кардаи онҳо поин нарафтааст. Ҳама чӣ қимат шидаги охи, назар ба пештара равғанам қимат шидаги, ҳамаш қимат шидаги охи. Сенати Амрико розӣ шуд, ки ба Украина, Исроил ва Тайван 95 миллиард доллар ёриҳо дода шавад, вале ҳарфи охирро Маҷлиси намояндагони Амрико мезанад. Дар Тоҷикистон соли гузашта воридоти мошинҳои барқӣ нисбатан бештар шудааст. Сабабашро муштариён гуфтанд. Фоидааш ҳамие, ки 50 сомон да заправкаи свет мекунӣ, 200, 250 километр мегардӣ. Фоидааш ҳамие. Бо вуҷуди шикояти пайвастаи сокинон аз болоравии қимати маводи ғизоӣ, аз ҷумла нону равған, мақомоти Бонки Миллӣ мегӯянд, қурби сомонӣ аз меъёри пешбинӣ кардаи онҳо поин нарафтааст. Таваррум, ки нишондиҳандаи поинравии қурби пули ҳар кишвар аст, ба қавли раиси Бонки Миллии Тоҷикистон, соли гузашта зиёд набуд. Баҳси қиматҳо ва таваррум дар гузориши ҳамкорони мо Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло. Сокинон пайваста аз гаронии нархи молу маҳсулот дар Тоҷикистон нигаронӣ мекунанд, вале Бонки Миллии Тоҷикистон сатҳи таваррумро мӯътадил медонад. Фирдавс Толибзода, раиси Бонки Миллӣ, рӯзи 14 феврал дар нишасти хабарии ин ниҳод гуфт, соли гузашта сатҳи таваррум 3,8 дарсадро ташкил намуд, ки нисбат ба як соли пеш 0,5% кам аст. Асосан аз ҳисоби маҳсулоти хӯрокворӣ 3,4%, ғайрихӯрокворӣ 6,6% ва арзиши хизматрасониҳои пулӣ ба аҳолӣ 1,2% ба амал омад. Хабарнигорон аз раиси Бонки Миллӣ пурсиданд, ки нархи баъзе молу маҳсулот ба таври назаррас боло рафтааст, чӣ гуна сатҳи таваррумро мӯътадил баҳо медиҳед? Вай посух дод, ки сатҳи таваррумро бар асоси сабади истеъмолӣ арзёбӣ кардаанд, вале арзиши сабади истеъмолӣ ва таркиби онро шарҳ надод. Сабати истеъмолӣ ҳамон баъзе маҳсулотҳое, ки шумо қайд кардед, шояд ки ҳиссаи бениҳоят паст дошта бошанд, ҳиссаашон паст бошад, вақте ки Мӯътадил будани сатҳи таваррум дар ҳоле аз сӯи раҳбарияти Бонки Миллӣ садо медиҳад, ки Оҷонсии омори Тоҷикистон аз афзоиши нархи маҳсулот дар бозорҳои кишвар хабар дод. Тибқи иттилои ин оҷонсӣ, аз оғози соли 2023 нархи маҳсулоти гӯштӣ 3,8, меваҷот 33,1, шакар 27,6 ва маҳсулоти қаннодӣ 11,7% боло рафтаанд. Бархе бозоршиносон бар ин назаранд, ки нишондоди расмии мақомот дар мавриди болоравии нархҳо на ҳамеша ба воқеият наздик буда, гоҳе талош мешавад арзиши молу маҳсулот ё сатҳи таваррумро кам нишон диҳанд. Чуноне ки аз сомонаи Вазорати рушди иқтисод ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин Тоҷик матлубот, ҳар ҳафта нархи молу маҳсулот онҷо нашр мегардад, аммо мутаассифона омори нархи молу маҳсулоти бозори истеъмолии мо ба нархҳое, ки дар бозори истеъмолӣ имрӯз аз ҷониби тоҷирону соҳибкорон гузошта мешавад, мувофиқат намекунад. Аксар мавридҳо дар омор нархи молу маҳсулот, махсусан молҳои озуқавориро, нисбатан арзон нишон медиҳанд, аммо дар асл дар бозорҳо нарх бениҳоят қимат ва гарон шудааст. Рӯзи 14 феврал пурсиши хабарнигорони Радиои Озодӣ дар кӯчаҳои Душанбе нишон дод, ки сокинон дар бораи арзиши маҳсулот назарҳои гуногун доранд. Ҳама чӣ қимат шидаги охи, назар ба пештара равғанам қимат шидаги, ҳамаш қимат шидаги охи. Қурби суми тоҷикӣ хеле хай кам ай. Мақсад, ами камтар ойлик амира боло кунанд, мақсад, мардуми тоҷикда о хеле хуб ай. Ҳозир 1,5 ҳазор ами қама гиранд, мақсад, 2000 я 3-4 ҳазор шава, зиндагида бо хеле хубтар мешавад. Ҷои арзон шава, қимат шудеста, фаҳмидӣ? Охир ҷо зуруд мерасад. Сокинони Тоҷикистон аз афзоиши нархҳо борҳо гила кардаанд, ки на ҳамеша зӯрашон ба хариди маҳсулоти даркорӣ мерасад. Гоҳе харидорон тоҷиронро гунаҳгор мекунанд, ки нархҳоро ба таври сунъӣ боло мебаранд, вале тоҷирон дар посух мегӯянд, агар маҳсулоташонро бо нархи арзон фурӯшанд, зарар мебинанд. Сенати Амрико рӯзи сешанбе бастаи 95 миллиард долларии кӯмакро тасвиб кард, ки бояд ба Украина, Исроил ва Тайван дода шавад. Аммо ин санад зоҳиран ба осонӣ дар Маҷлиси намояндагони Амрико ё роҳ намеёбад, ё тасвиб намешавад. Чаро? Ҷузъиёт дар гузориши Садои Амрико, ки онро ҳамкорам Тоҳири Сафар тақдим мекунад. 6 миллиард доллар барои Украина, 14 миллиард доллар барои Исроил ва кишварҳои соҳили уқёнусҳои Орому Ҳинд барои муқобила бо Чин. Сенати Амрико рӯзи сешанбе тарҳи ин бастаи кӯмакиро тасвиб кард. Ҷо Байден аз Маҷлиси намояндагони зери назари ҷумҳурихоҳон хост айни корро кунанд. Ман аз раиси Маҷлиси намояндагон мехоҳам бигузорад, ки маҷлис назари комили худро бигӯяд ва нагузорад чанд садои тундрав монеи райгирӣ шаванд. Майк Ҷонсон, раиси Маҷлиси намояндагон, рӯзи душанбе гуфт, бидуни ислоҳи низоми муҳоҷират ба Амрико санадро баррасӣ намекунанд. Як тарҳи 118 миллиард долларӣ, ки тақвияти марзҳои Амрикоро ҳам дар назар дошт, ҳафтаи гузашта қабул нашуд, чун Доналд Трамп, раиси ҷумҳури собиқ, аз ҷумҳурихоҳон хост ба ирсоли кӯмакҳои иловагӣ ба Украина мухолифат кунанд. Фаразан мо тамоми ин пулро медиҳем. То ҳол ба Украина 200 миллиард доллар додем ва онҳо 3 ҳафта баъд бо Русия муомила мекунанд ва дигар намехоҳанд бо мо муомила кунанд. Демократҳо тасвиби лоиҳаи кӯмаки хориҷиро фавқулода муҳим номиданд. Як санади таърихиву боаҳамият дар Сенат тасвиб шуд, санаде ки на танҳо барои амнияти миллии мову шарикони мо, балки барои демократияи ғарбӣ ҳам муҳим аст. Назари вакилони ҷумҳурихоҳ дар бораи кӯмаки бештар ба Украина гуногун аст. Баъзеашон мехоҳанд пул сарфи амнияти дохили Амрико шавад. Ин ҳукумат кӯмаки 60 миллиард долларӣ ва ё бештар аз он ба Украинаро афзалтар медонад, то ин кишвар марзҳояшро муҳофизат кунад. Шояд беҳтар аст мо бо истифода аз ин санад ба ҳукумат фишор оварем, то марзҳои худи моро муҳофизат кунад. Вале 22 вакили ҷумҳурихоҳ ҳамроҳи демократҳо ба тарафдории санад рай доданд, чун ба ақидаи онҳо инҷо манофеи амнияти миллии Амрико ҷой дорад. Муттаҳидону шарикони мо умедворанд, кишвари мо, раҳбари ҷаҳони озод, ба азмаш содиқ мемонад. Душманони мо умедвори комилан чизи дигар ҳастанд. Украина бастаи пешинаи кӯмакҳои Амрикоро рӯзи 27 декабр гирифта буд. Ба қавли таҳлилгарон, таъхир Русияро ҷасур мекунад. Барои Путин ин як пирӯзӣ аст ва он гуна нишон медиҳад, ки Русия ба самти пирӯзӣ ҳаракат дорад. Украинаро тавре нишон медиҳад, ки ҳадди ақал дар ҷанг ба бунбаст ворид шудааст. Вакилони Маҷлиси намояндагони Амрико ин ҳафта 3 рӯз ҷаласа доранд ва аввали моҳи март ба таътил мераванд. Ва акнун матолиби Тоҷикистонро идома медиҳем. Намояндагони ширкати Барқи Тоҷик, бузургтарин таъминкунандаи мардуми Тоҷикистон бо нерӯи энержӣ, сабабҳои фурӯши барқ ба хориҷро шарҳ доданд. Посухи онҳо ба танқидҳое буд, ки чаро мардуму корхонаҳои кишвар дар тирамоҳу зимистон барқи кофӣ надоранд, вале ширкат ба хориҷа барқ мефурӯшад. Барот Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ дирӯз дар нишасти хабарии Барқи Тоҷик буданд ва ин гузоришро оварданд. Иқтидорҳои истеҳсолӣ вобаста ба таҷдиди нерӯгоҳҳо. Раиси ширкати Барқи Тоҷик Муҳаммадумар Асодзода омори пешниҳоднамудаи Оҷонсии оморро дар мавриди ҳаҷми содироти барқ ба хориҷи кишвар дар моҳи ноябри соли гузашта нодуруст номид. Хабаргузории Азия Плюс бо такя ба маълумоти Оҷонсии омор навишт, ки Тоҷикистон дар моҳи ноябри соли 2023 ба хориҷа ба зиёда аз 1,9 миллион доллар нерӯи барқ содир кардааст. Дар давраи тирамоҳ зимистон бошад, чӣ хеле қайд кардем, моҳи ноябр ҳамагӣ дар ҳаҷми 26 миллион киловатт соат, ин на кам на зиёд аз 1 миллион, наздик ба 1 миллион доллар мешавад, ки ин маблағи бениҳоят кам мебошад нисбат ба фасли тобистон. Ва чӣ гуна дар нишондиҳандаҳои оморӣ оварда шуда, ки 1,9 миллион доллар, ин ба ҳақиқат мувофиқат намекунад. Раиси ширкати барқи тоҷик афзуд, Тоҷикистон дар маҷмӯъ дар соли 2023 1,6 миллиард киловатт-соат ба Афғонистон ва наздик ба 900 миллион киловатт-соат ба Узбекистон ва бештар аз 140 миллион киловатт-соат ба Қазоқистон барқ содир кардааст. Дар давраи тирамоҳ зимистон тавассути хати интиқоли барқи 110 киловолт танҳо ба Ҷумҳурии Афғонистон, инам бошад бо мақсади нигоҳдории дар ҳолати техникӣ ҳамон низоми энергетикии пайвастшавии байни ду давлат таъмин карда мешавад. Интиқоли барқ ба хориҷ дар шароите ки мардуми Тоҷикистон бо маҳдудият барқ мегиранд, танқиди зиёд ба миён овардааст. Феълан сокинони деҳоти Тоҷикистон дар як шабонарӯз фақат 8 соат барқ мегиранд. Давлат бояд ки аввал худи талаботи дохилии мамлакатро қонеъ гардонад, баъд аз он ки талаботи дохилӣ бо барқ пурра таъмин карда мешавад, изофаи ғайра фурӯхта мумкин дигар кишварҳо. Лекин вақте ки масалан дар фасли сардии зимистон мо шаҳрвандони худамонро фарз кунем ба мушкилот рӯбарӯ мекунем, чӣ зарурати масалан хориҷи кишвар фурӯхтани барқ аст? Дар рӯзҳое ки дастаи миллии футбол дар ҷоми Осиё бозӣ мекард ва дар саросари кишвар аз он ҳаводорӣ мекарданд, низ ба ҳамаи минтақаҳо барқ дода нашуд. Дар як навори корбарон дида мешавад, ки барқ тибқи нақша дар нимаи бозӣ қатъ гашт ва эътирози бинандагонро ба миён овард. Аз тирамоҳ боз дар гӯшаҳои кишвар лимити барқ ҷорӣ шудааст. Ва бо вуҷуди мушкили барқ дар Тоҷикистон, воридоти мошинҳои барқӣ ба ин кишвар нисбатан бештар мешавад ва соли гузашта ба кишвар беш аз 3000 адад оварданд. Зоҳиран аз боҷи гумрукӣ озод кардани воридоти ин навъи мошинҳо ва камхарҷ буданашон сабаби афзоиши муштариёни мошинҳои барқӣ дар Тоҷикистон шудааст. Сарвинози Рӯҳло ва Барот Юсуфӣ гузориш медиҳанд. Алиакбар Қурбонов сокини Душанбе пушаймон нест, ки ба 200 000 сомонӣ ҳам ки бошад аз чен мошини барқӣ ё электромобил харид. Мақсадаш кор дар ширкати таксӣ буд, ки ҳоло мекунад ва аз мошинаш хурсанд аст, зеро харҷи хеле кам дорад. Дар ҳақиқат фоидааш ҳамие ки 50 сомон дар заправкаи свет мекунӣ, 200-250 километр мегардӣ. Фоидааш ҳамие. Монанди Алиакбар дар соли гузашта садҳо сокини дигари Тоҷикистон ҳам асосан аз Чин ва кишварҳои дигар мошини барқӣ ворид кардаанд. Раҳбари хадамоти гумруки Тоҷикистон хабар дод, ки пас аз озод шудани воридоти мошинҳои барқӣ аз пардохти гумрукӣ воридоти онҳо бо суръат афзоиш ёфтааст. Воридоти бигӯем воситаҳои нақлиёт бо муҳаррики барқӣ дар соли 2023 ҳамагӣ 3316 адада ташкил додааст ба маблағи 58,3 миллион доллар. Хай давра ба давра воридоти намуди мошинҳо зиёд шудааст. Ба гуфтаи Каримзода, бештар аз 3000 мошини барқиро шахсони алоҳида ворид кардаанд. Ширкатҳои таксӣ ва чанд ширкати хурд низ ба ворид кардану фурӯши мошинҳои барқӣ машғуланд. Нархи онҳо аз 500 000 сомонӣ мегузарад. Мошинҳои барқиро барои истифодаи хусусӣ ва ҳам кор дар ширкатҳои таксӣ мехариданд. Таҳлилгарон мегӯянд, барои афзоиши мошинҳои барқӣ набояд пардохтҳои иловагӣ таъин шавад. Байни мардуми Тоҷикистон, аз алалхусус байни сокинони пойтахт шаҳри Душанбе ва вилояти Суғд, алалхусус шаҳри Хуҷанд, бештар мардум ба талаботи мардум ба мошинҳои электромобилҳо, мошинҳое ки дорои аккумуляторҳои барқӣ ҳастанд, ба онҳо калонтар аст. Аввали соли 2022 парлумони Тоҷикистон овардани нақлиёти барқиро ба кишвар аз боҷи гумрукӣ озод кард. Акнун ворид кардани электромобилҳо, электробусҳо, троллейбусҳо ва монанди онҳо ба кишвар ба муҳлати 10 сол аз боҷи гумрукӣ озод аст. Ин ба талаби Иттиҳоди Аврупо ва созмонҳои байналмилалӣ мувофиқ аст, ки Тоҷикистон бештар ба самти иқтисоди сабз, яъне безарар барои муҳити зист ҳаракат кунад. Воридоти нақлиёти барқӣ ҳамчунин аз андози арзиши иловашуда ва аксиз озод аст. Нуктаи манфӣ он аст, ки соҳаҳои озод аз боҷу андозҳо дар Тоҷикистон одатан зуд монополӣ мешаванд ва ба нархҳо таъсир мегузоранд. Ва бинандагони азиз, бо ҳамин 15 дақиқаи барои барномаи мо ҷудошуда дар ҳамин ҷо ба охир мерасад, вале хабарҳои аз ин бештарро бинандагони азиз метавонед аз вебсайти ozodi.org дастрас намоед. Ҳамчунин саҳифаҳои моро дар шабакаҳои Фейсбук, Инстаграм, Тикток ва Одноклассники пайгирӣ кунед. Агар худи шумо ҳам хабар ё аксу наворе доред, ҳатман барои мо фиристед. Бехабар намонед.